салому алайкум дӯстони азиз. имрӯз омадам ба сари боғе ки соли гузашта ниҳолҳояшро шинонда будам. Соли гузашта бо дастгирии яке Искандар 400 бех ниҳоли зардолу аз Туркия дастрас карда будем ва имрӯз сол ба ҳосил даромадааст. бинед ки чӣ қадар серҳосил аст. аллакай агар шуморем ба фикрам ками 40-50 дона ё ин ки зиёдтарам бояд ки бошад, барои ки хеле ғурояш зиёд аст. вақти гул боз аз ин ҳам зиёд буд, баъзеаш пафт аст. инро нақша дорам ки вақте ки камтар калон мешавад инро дона мекунам, барои ки ҳоло ин қуввати баштанро надорад. хеле ва хеле серҳосил. агар тахмин занем дар 3-4 солагиаш он чие ки яке Искандар гуфта буданд медиҳад ҳосиле ки ва баробари ана ҳамин инҷо ниҳолҳои маҳаллӣ шинонда будем. инҳо ҳам ба ҳосил даромаданд, лекин кам. ҳоло бениҳоят афзоишашон суст аст. ҳамашро як намуд шинондагӣ, як намуд парвариш карда истодам, лекин ниҳолҳои турецкӣ афзоишашон хубтар, ҳосилдеҳияшон ҳам хубтар.